соли 2018 Германия ба хандида боз ҳанамун одамош бо ҳамон Рустама одамош ҳаст. Анам хел ариза нависӣ кардам. Инам хел ариза менависам. Ина 2020 соли ман ягон ҷо набуромада будам. Ина хел аризаи нависта подстава мекунанд. Фаҳмидед? Подстава мекунанд, виноват мекунанд. Но пушти ҳамин ҳамаш штоби тура ҳайку изоляция мекунанд. Ина ҳамин рӯз агар ҳисоб кунем 2313 рӯз шуд ки дар изоляция. Мефаҳмед шумо? Медонад бачаҳо, ҳама медонад, ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳама медонад. Тамоми ООН ҳама ҷо медонад ҳамин курсе. Мана ситуатсиям даже письмои ООН ам дорам. Письмои ООН ам дорам ки ООН в курсе ҳама история мана медонад. Журналистҳо ҳама ҷо мебинед, ҳамҷо журналистҳои ҳатто хориҷӣ дар бори ман нависид. Аммо пушти ҳамин ба ки аст? Пушти ҳамин ба ҳамон нафарое ҳаст ки ман шумо мегӯям, ҳамон нафарое ки Тоҷикистон аз Тоҷикистон манфиат доранд ва бо Эмомалӣ Раҳмон доду гирифт доранд. Ва дар ин ҷо одами бегона дар майдони ин сиёсӣ ино одами бегона якта ман шояд даромада бошам ки инам хел гап мезанам. Ман сохтам худам аз нол барои он ки ино намемонанд дигар каса. Ҳар касе ки амин любой ва ҳар ҳаракат ҳар чизе ки бошад ҳамин як чиз савол тиен ки ҳаққатонро талаб кунед, шуморо уже любой хел подстав экстремист. Ин миллат тамоми дунё ба инҷо бинед, фақат 2018, 19, 20, 21, 22, 23, 24 ба 9 та чи хориҷаи ман мондам. Ин 9 та ҳама канҷа мондам ман. 9 та аму чиҳои телевидениёи хориҷӣ ки фақат Тоҷикистон гап мезанад. 9 та. Представить кунед шумо. Ана ҳамин сабабаш айку дунё ба муаррифӣ мекунанд, баъд хитой ба асос мешавад. Ки анамиҷа ранги Уйғуристон ҳамин радикал шудаги исломиштаги инои тоза каранда куштанд нест мекунад. На балки гӯшкаросаги офитсер ҳасти ту. ҳамин як шаб ба хитой якум медарод ку ай раиси ҷамоатат нест мекунад, то анану депутату милисат ҳамаша нест мекунад. ман шумо мегӯям. Инам ки саҳар мехезги ҳама хитои шудагӣ тамом. Не ки шуморо бояд мекушад, ҳамун коргорои давлат, ҳамун раиси ҷамоат, то муаллим, духтур ҳамата бояд кушад. Барои он ки шумо оянда дига ҷо рафта давлат доштам нагӯӣ ва ё нест мекунад. ҳамун чия байрақ, герб, ҳар чизе ки дорен нест мекунад. айни ҳол интернети Тоҷикистон полни дасти хитой ба. Ягон касе ки инамин мухолифон муборизота шумонда гап занитон вақте ки авлод хешу таборотон ки суҳбат мекунитон, вақте гап заданда хитоя номаш 3-4 бор гиритон, ҳам связи ҳану одаме ки гап задост аз Тоҷикистон мемурад.